Bismillahirrahmanirrahim. Салом алейкум акаҷону додарҷонони азиз, ҳама каса хуш омадед, сарбаланду хунобод бошед, дар киҷо бошед, дар панаҳи Аллоҳ бошед бачо. Хуш омадед, нури дида тоҷи сар, садқаи пои қадамотон. Ассалому алейкум подписчикони азиз, ака додарон, ҳама каса хуш омадед, сарбаланду хунобод бошед. Ассалому алейкум шери наро, ҳама каса хуш омадед, сарбаланду хунобод бошед. Хуш омадед. Ама каса хуш омадем братҷоно. Омадан баробар як лайкора бизанем. Дар бозимон 27-28 билет мондагия, рӯз бозиро муайян кардагем. Крайни случай рӯзи якшанбе мондагем. Агар тезтар тамом шавад, мо рӯзи шанбе мегзаронем иншоалло. Ама каса хуш омадем, сарбаланду хонобод бошед. Як лайкора мезанем бачаҳо. Қӣ набошад бахшиш, лайк барои уважения. Як лайкора бизанем шер бачаҳо. Хуш омадед, ҳама каса хуш омадед. Шер бачаҳо, дар бозии мо 100 дона билетай, ҳамагӣ 33 дона приз дорем. 100 дона билет, 33 дона приз, шоҳи ҷоиза 10,000 сомонӣ. 27-28 билет мондагия, рӯзи якшанбе насиб бошад, бозиро мегзаронем. Бачаҳо, бозиро тамошо кунед. Маҳқул шавад билет бихаред, маҳқул нашавад намехаред. Ман гаранта медиҳам ки рӯзи бозӣ насиб бошад, бозӣ ба сади баланд, чотка, аҷоибот мегзарад. Нархи як дона билет 10,500 сум, як дона билет 10,500 сум, 100 дона билета обши, 33 дона приз. Ай се кас, як кас палгом соҳиби приз мешавад. Нархи билет нархи билет 10,500 бу. Хуш омадед бачо, хуш омадед. Саволо боша марҳамат. Шумо метавон номери WhatsApp збермак. Ин ҳам бачо WhatsApp збермак, ин ҳам номерда бастаги 8 175 6604 карта ба номер Бетур Кавракуш меброяд. Хуш омадед бачо, хуш омадед. Саволо боша марҳамат. Ман сиркаам чира партафта мегирам. Призора. Шоҳи ҷоиза 10,000 сомонӣ, беғарзи вой 10 тай дига 1000 сомона, 10 тай дига 700 сомона, 10 тай дига 500 сомона, 2 дона 600 сомона. Общи количество билет мон 100 дона бачаҳо. Биқабулайко. Ҷаҳаннам. Абду рахмату биқабулайко ҳаром хуре ҷаҳаннам. Акаҷон якин бо хай хуш омади лайка зада айне ки хай ҷои хели ҷои спорам нест. Хуш омадем бачаҳо, ҳаққи гап намезанам, эфирдаем. Сарбаланду хонобод бошед. Ҳамагӣ 100 дона билет дорем, 33 дона приз аст. Хуш омадем бачаҳо. Саволо боша марҳамат. 27-28 дона билет мондагия, ин ҳамин насиб боша, рӯзи якшанбе финал аст. Рӯзи якшанбе финала Айсета канал бозӣ меравад насиб боша. Айсета канал. Ай каналу Турдимурод Кавракуш 1, Турдимурод Кавракуш 2, Семиш Дангара 3. Хуш омадед бачаҳо, хуш омадед. Саволо боша марҳамат. Ин ҳамин насиб боша, рӯзи якшанбе финала 27-28 дона билет мондагия, шоҳи ҷоиза 10,000 сомонӣ. Метавонед ки ҳамин рӯзи бозӣ ё 10,000 сомонӣ бигирем, метавонед ки ҳамин рӯз пул чанд боша, перевод мекунем, рубл ба картатон мезанем. Шоҳи ҷоиза 10,000 сомонӣ бачаҳо, 10,000 сомонӣ. 10,000 сомона, 10,700 сомона, 10,500 сомона, 2 дона дига 600 сомона. Общи количество билет мон
100 дона бӯзи минӣ мешавад. Хуш омадем бачаҳо. Хуш омадем, сарбаланди хонобод бошед. Чақчақа давом метем. Касе наомадаги якта брато лайкора мезанему. Чақчақа давом метем. Хуш омадем бачаҳо. Сарбаланди хонобод бошед. ҳамаги 100 дона билет дорем. Хуа билетам надорем бачаҳо. рӯзи бозиро муайян кардагиам насиб боша. Ҳамин рӯзи якшанбе ёки шанбе. Ай рӯзи выходной аяташ мегзаронем. Ё рӯзи шанбе, ё рӯзи бозор. Барое ки рӯзи выходной бисёр бачаҳо талаб кардан, баъди кор меоем, хона да афкор мешем, яъне ки тамошо кунем. Агаш дар выходной ё кор да намерем, да мегирем. Барои ҳамин рӯзи якшанбе ёки рӯзи якшанбе мемонем бачаҳо. шоҷоиза 10,000 сомонӣ 10 1000 сомона, 10 700 сомона, 10 500 сомона, 2 дона 600 сомона. Ин бачаҳо ҳамин карта 869 175 6604 ҳамин карта дар WhatsApp Сбербанк пайваст касе хайдорӣ билет мекунад. Тичен 1 соат 2 соата билетотон меояд. шоҷоиза 10,000 сомонӣ бачаҳо. 10,000 сомонӣ метавонед ки ай Тоҷикистон бигиред, метавонед ки ай Россия. карта балон бетур каврак пеш мебояд. рӯзи шанбе ёки бозор финал ай насиб бошад. нархи билет 10,000 обши шоҷоиза 10,000 сомонӣ. обши чанд билетай? Али теҷе браҷон хушомадӣ, сарбаланди хонобод бошед. обши 100 дона билет дорем бачаҳо. 100 дона билетай. рӯзи бозӣ насиб боша, инам хеле барабарда ҳам билет мешавад, ҳам капсула мешавад. Шарикои майда намешавад. Шарикои хеле калон хеле шарикои намешавад. Эфирда капсула мекунем, эфирда бо чӣ мекунем? Мехонем, баъди эфир бо якта мондагиашам аз сариша ҳамашам мехонем бачаҳо. 2,000 рублей нархи билет бачаҳо. карта банон бетур каврак пеш мебояд. Ин ҳамин карта WhatsApp Сбербанк бачаҳо. бозӣ рақами 9. бозӣ рақами 9. 28 дона билет мондагия. рӯзи бозиро муайян кардагием. рӯзи якшанбе насиб бошад. шоҷоиза 10,000 сомонӣ. ина бачаҳо шоҷоиза 10,000 сомонӣ. шоҷоиза 10,000 сомона, 10,000 сомона, 10 700 сомона, 10 500 сомона, 2 дона 600 сомона. саволо боша марҳамат шер бачаҳо 28 дона билет мондагия. як ғайрат дигар кунем, ҳамира ба савдо бирав, рӯзи бозиро муайян кунем, бозиро бигзаронем. бародарро физоро тақсим кунем, бозии ояндаро бо фикр кунем бачаҳо. хуш омадем бачаҳо. хуш омадем, сарбаланди хонобод бошед. шоҷоиза 10,000 сомонӣ 10,000 сомона, 10 700 сомона, 10 500 сомона, 2 дона 600 сомона, 10 дона билет, 33 дона приз. ай се кас як кас паллобом соҳиби приз мешавад. яна 100 билетай 33 дона приз. ҳамин 100 тақсим кунӣ 33 да се меғлад. ай се кас як кас паллобом соҳиби приз мешавад. каси наомадагия бародаро якта лайкора мезанему, чақчаqa давом метем. ай канали Турдимурод Кавраквич 1, Турдимурод Кавраквич 2 и сеюмиш канали Дангара. ай се канал эфирда бозӣ мешавад насиб бошад. ай се канал эфир мешавад. хуш омадед шер бачаҳо, хуш омадед.
мо крайни сулҳи рӯзи якшанбе гуфтем, мумкин барвақтар шавад, бо яки рӯзи шанбе яки барвақтар гузарондашам мумкин аст. хуш омадед шеърнаро, хуш омадед. шоҳҷоиза 10,000 сомонӣ, призои калонаш 10,000 сомонӣ, майдаш 500 сомонӣ. савол боша марҳамат. билетам надорем, 100 дона обши. Маги 100 дона билет аст, 33 дона приз. Ай се кас як кас палогон соҳиб приз мешавад. хуш омадед бачаҳо, хуш омадед. рӯзи бозӣ насиб боша. билето инам хеле капсул дада мешавад, инам хеле капсул дада. призои инам хеле капсул дада мешавад. пеша эфир як тактан ҳуй карда инам ёра пеш шумода инам ёра қайчи карда пеш шумода эфир дар капсула мекунем, бараванда медозем, мехонем, каси ғолиб шид табрикш мекунем, мондагиёшо бо астарни як тактан пеш шумода ҳуй карда мехонем. призам оха билетам надорем, 100 дона палогон насиб боша меравам, 28 дона дига мондагия ё 27 инамка мондагия. шоҳҷоизаш 10,000 сомонӣ. шоҳҷоизаш 10,000 сомонӣ. метавонӣ ки ҳамин рӯз сомонӣ бигирӣ ё ки набоша бура перевод мекунем, рубла чанд боша курс рубл мегзаронем. без проблема бачаҳо. хуш омадед, сарбаланду хонобод бошед. саволо боша марҳамат. карта WhatsApp зигрбаги намия 867 175 6604 карта ба номи Битр Кавлакш мебурояд. рӯзи ё шанбе якшанбе бозия бачаҳо. рӯзи бозиро муайян кардагием.
بازی رقم 9 نصیب باشه بازی 10-11 یگان کافه چویخانه یگان رستوران را میگذرانیم. میتونید که همون روز بازی آماده اشتراک کنید. صاحب یگان پرشیده با همون روز میزنه میگیریم میریم. خوش آمدید بچه، خوش آمدید. سوال باشه مرحمت. 100 دونه بلیت 33 دونه پریز ای سه کس یک کس صاحب پریز میشه پالبو. карта ба ном бетур каврак пеш мебурӯяд. глав нишонҷоя 10,000 сомонӣ. ина мебачад 10,000 сомонӣ. ба 10 таи дига 1000 сомона, 10 таи дига 700 сомона, 10 таи дига 500 сомона, 2 дона 60 сомона. 33 та приза нархи билет 2500 мебачад. рӯзи бозиро муайян кардагием бачаҳо. рӯзи инами чӣ? рӯзи бозор. рӯзи якшанбе. саволо боша марҳамат. карта балон бетун каврак пеш мебурад. Я вас чекашам чиша партотешна. Призора бачо. Хуш омадед бачо. саволо боша марҳамат. روز یکشنبه بازی بچه‌ها.
ҳамагӣ бачаҳо 100 дона билет дорем. 33 дона приз. Главный шоуҷоиза 10,000 сомонӣ. WhatsApp Сбербанк номеро дай бачаҳо. 867 175 66 04. ғайрат мекунем бачаҳо. саволот бошавад ҳама. карта ба ном ветур кавракш мебурад. касе хайдорӣ кунад насиб бошад то ҳамин 1 соат 2 соата билетош меравад. хуш омадед. салом алейкум бачаҳо, хуш омадед. саволот бошавад ҳама. шоуҷоиза 10,000 сомонӣ, 10 таилга 1000 сомона, 10 таилга 700 сомона, 10 таилга 500 сомона, 2 дона 600 сомона. як бор дига такрор мекунам, насиб боша рӯзи бозӣ рӯзи якшанбе 27 та 28 билет мондагӣ ай 10,000 сомонӣ шоуҷоиза, 10,000 сомона, 10,700 сомона, 10,500 сомона, 2 донаи дига 600 сомона, 861 175 6604. ҳамин карта WhatsApp Сбербанк пайваста метавонед хайдорӣ буред кунед. насиб боша ин рӯзи шанбе бозор финал ай. хайру хуш мекунем, бо бегаи эфира медорем бачаҳо.